эмомалӣ раҳмон, президенти кишвар, дар наздикии фурудгоҳи шаҳри хуҷанд муҷассамаи дуои модарро кушоду ашк рехт. раёсати фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд дар саҳни фурудгоҳ муҷассамаи дуои модарро чун рамзи қадршиносии модари тоҷик бунёд кардааст. пайкараро ғафурҷон ҷураев ҳайкалтарош омода карда, дар пояи он манзараҳои биҳишт тасвир ёфтааст, ки ба маънои биҳишт зери пои модарон аст. дафтари матбуотии президенти кишвар мегӯяд, муҷассамаи дуои модар бо пояаш 13 метрро ташкил дода, баландии худи муҷассама 6,7 ва пояи он 5,5 метрро ташкил медиҳад. саҳни муҷассамаи дуои модарро фаввораҳои чароғон ва гулгашт оро додааст. эмомалӣ раҳмон ба иқдоми шахсоне ки дар ободии ин як гӯшаи диёр саҳм гузоштаанд изҳори сипос карда, ин амалашонро шоистаи таҳсин номидаанд.